салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу бизнеси тоҷик аз сомонаи оилатиҷа манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Садариддини Наҷмиддин, сарояндаи маъруф, духтараш Манижаро шавҳар дод. маросими тӯи онҳо дар шаҳри Самарқанди кишвари Узбекистон доир шуда, дар он сарояндагони ҳунармандони шинохтаи кишвар ҳузур доштанд. Дар ин тӯи худи Садариддин низ барои духтараш суруд хондааст. Садариддину хонаводааш тӯли чанд соли охир дар Амрико зиндагӣ мекунанд. Шерали Ҷураев, ҳунарманди халқии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, чанд рӯз қабл дар синни 77 солагӣ аз олам даргузашт. мафҳумро дар Тоҷикистон низ хурду калон хуб мешинохтанд, эҳтиром мекарданд ва дӯст медоштанд. таронаҳои дилчаспи ин ҳунарманди ӯзбек вирди забони мухлисони тоҷикистониаш буданд. ҳамин буд ки ҳунарманди халқии Ӯзбекистон Шерали Ҷураев соли 1987 бо унвони баланди ҳунарманди халқии Тоҷикистон сазовор дониста шуд. дар ҷанозаи ин сароянда ҳунарманди маҳбуби тоҷик Ҷурабек Муродов низ иштирок карда буд. Абигал африқои духтарест ки бо тахаллуси ганҷина дар шоу бизнеси тоҷик роҳ ёфтааст. Ассалому алайкум. Bisham biyam murumta, he hurumta, shirin chokhandi, basham teki bakhandi. ӯ чанд суруди миёни ҷавонон маъруфро бозхонӣ кард ки кабутару ғармибача аз ҷумлаи онҳоянд. Рафтум сари надуна дидум гармае, поёни каротеги оби гармае. Абигал ҳамроҳ бо Равшан Анаев ва Имомалишо Муборакшоҳ кор карда дар кишвари мо ҳамчун омӯзгори забони англисӣ омадааст. Абигал 21 августи соли 1992 дар Нигерия ба дунё омадааст. ӯ замоне ҳуқуқшинос буд. Баъди ин чун сарвари Академияи футболи Гайҷ фаъолият дошт ва чанд соли охир овозхонӣ мекунад. ӯ бо забонҳои англисӣ, русӣ ва тоҷикӣ суруд хондааст. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардондем. моро дар шабака ва сомонаҳои оилатиҷӣ интизор бошед.